ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали Элиор ТВ. Имрӯз барои шумоён 6 дона гӯсалачаҳои оригинал овардем барои фурӯш. Агар дӯстони азиз ба шумо ҳамин хел буқачаҳо дар кор бошад, агар ҳамин каналро подписатсия кунтон, як диги лайкҳои ба хотири ҳамин молҳо зер кардамонтон. мо видеороликро сар кардем дӯстони азиз. Якум буқачаи мо буқачаи карпати тоза, хурду хӯрокаш саломатиш зӯр, айни ҳол ягон хел камбудиш нест буқачава. Дар навора маълум аст ки буқача бениҳоят буқачаи аҷоиб аст дӯстон. Барои ояндаш харидор кунтон ҳамин мол барака меояд дӯстони азиз. Синни солаш 6.5-7 моҳаш дост. Нархи мол дӯстони азиз 8800 сомонӣ, боз камуту муомила дорад. Хуб подписчикони азиз, дуюм моли мо буқачаи карпат ало дӯстони азиз, хурду хӯрокаш саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудиш нест. масъалаи дастафкашам бе ягон мушкили ин молчае. Мана тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар бо нархи дастрас фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Нархи мол 7500 сомон дӯстони азиз, боз камуту муомила дорад, плюс масъалаи дастафкаш территорияи Хуҷанд ройгон аст дӯстони азиз. Синни солаш 4 моҳа. Мана стойкаи дӯстон мол бениҳоят моли фасон айда, хулос калом. ҳам ширба сершудагӣ, ҳам мол стойка дорад, хулос калом. Харидоро ҷазман боштон, агар боз наздик рафта бентон, баъдан харидор кунтон дӯстони азиз. Имрӯзанги наворанда ҳамагӣ 6 дона моли фурӯши ай. Тамошо кунтон, агар кадомаш маъқул бошад, агар харидор кунтон. Хуб подписчикони азиз, сеюм моли мо чиста карпати тоза швед дӯстони азиз. Мана фукошам сафеди дӯстон тоза будагиш маълум аст дӯстони азиз. Хурду хӯрокашам саломатишам инам беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудиш нест дӯстони азиз. Кадомтон харидори ҷазман боштон, агар ҳама моли мо савдо мешавад, гуфтаи мо бекор аст дӯстони азиз. Кадомаш маъқул бошад, агар қайди соҳибаш савдо карда гиртон дӯстони азиз. Бо камутон ҳамаш муомила дорад дӯстони азиз. Нархи мол дӯстони азиз 7500 сомон, боз камутон муомила дорад, плюс масъалаи дастафкаш инам бе ягон мушкилӣ. Любой ҷои Тоҷикистон мо дастафка мекунем. Гуфтаги нархҳо мо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастафкаш ташкил мекунем. Хуб дӯстони азиз, чорум моли мо буқачаи гибрид, симентал бо чорни пиёстри гибрид, хурду хӯрокаш саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудиш нест. ҳам стойкаш шур, ҳам пуштош васеъ, барои ояндаш харидор кунтон. моли нағз доред, хулос калом. тамошо кунтон, агар маъқул бошад, агар ин чорум моли моям бо нархи дастрас фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Инам дастафка дорад. масъалаи нархаш бигузорем, агар 7500 сомон, боз камуту муомила дорад дӯстони азиз. Панҷум моли мо дӯстони азиз, панҷум моли моям инам нархаш 7500 сомонӣ, боз камуту муомила дорад. Карпати тозаи тозаш дӯстони азиз, ҳам стойкаш зӯр, ҳам хурду хӯрокаш зӯр. кадом мол маъқул бошад, агар ҳамаш савдо мешавад дӯстони азиз. Инам савдо мешавад 7500 сомон, боз савдо мешавад дӯстони азиз. Мана маъқул бошад, агар боз наздик рафтан бенбентон, инам буқача мебошад. инам 4-5 моҳа шудаги буқача дӯстони азиз. ҳам стойкаш, ҳам хурду хӯрокашам зӯр. чиста шведи тозаи тозаш дӯстони азиз. тамошо кунтон, маъқул бошад, агар мо харидор кунтон дӯстони азиз. мо ҳама вақт чизи арзон мемонем, шутоби харидори конкретно бошад, агар ман харидор мекунам. хуб подписчикони азиз, охирин моли мо сеюми моҳа буқача швед бо лимузин гибрид тосен соҳиби мол. Кадомтон боваритон нест дӯстони азиз, бо наздик рафтан бентон, баъдан харидор кунтон. хурд хӯрокаш саломатиш зӯр, инам айни ҳол ягон хел камбудиш нест дӯстони азиз. Мана стойкаши дӯстон бениҳоят моли фасон аст. масъалаи нарху навош бигузорем, агар нарху навош 7500 сомон, боз камуту муомила дорад. кадом номераца маъқул бошад, агар ҳамонаша харидор кунтон дӯстони азиз. лайк, подписатсия фаромӯш нашавад. барои шумо дар хизмати шумо Элиор ТВ дӯстони азиз. ҳаматонро раҳмат калом. подписатсия, лайк фаромӯш